аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Форс ван, ман бо шумо Толиб Шоҳ. Дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси чорводори буқа гап мезанам ки шояд барои шумо писанд меояд. аксарияти шахсон дар ин бизнес, дар ин чорводорӣ ин шахсони деҳотӣ мебошанд. ба шумо ба кадом усуле писанд аст ҳамин тавр ҷои буқаҳоро сохт диҳед. чунки барои сохт дар Точикистон аз 10,000 сомон то 100,000 сомон барои оғил сарф мешавад. шумо ки ҷои буқаҳоро тайёр кардед, омода кардед, ҳатман мутахассисро ёфтанро фаромӯш накунед. шумо ки мутахассисро ёфтед, шумо метавонед ба бозорҳо равона шавед. яъне дар бозорҳои Точикистон нарху наво гуногун аст. ба мисол меорем, нархҳои буқаҳо яъне ки аз буқачаҳо то буқаҳо аз 3000 сомон, 5000 сомон, 6000 сомон, 7000 сомон, 10000 сомон, 15000 сомон, 17000 сомон, 20000 сомон то 25000 сомон зиёдтар нарх доранд, қимат доранд. мо дар ин ҷо 10 то 5000 сомонӣ, 50000 сомон буқаҳоро харидорӣ мекунем ва ба хонаи шумо меорем. албатта дӯстони азиз, рӯзи аввал дезинфексия карданро фаромӯш накунед. ин дар ҷои аввал меистад. молдухтурро фарёд кунед барои даҳондардӣ, барои кирми ҷигар, барои касалиҳои гуногун ва асосан барои антибиотикҳои иштаҳаовар ва барои фарбеҳ кардан уколу таблеткаҳо дорад. онро барои шумо молдухтурон пешниҳод мекунанд. анакнун дӯстони азиз, мо ба усули поишаш мегузарем. албатта ҳар як фермадорон ба ҳар хел усул мепоянд, ҳама ҳар хел мепояд. албатта барои шумо ҳам ба кадом усули поидан писанд бошад, ба ҳамон усул поидан гиред. ба мисол меорем, баъзеҳо бо ему кунҷола, баъзеон бошанд бо ем кунҷола ва селос, боз баъзеон бошанд ба ем кунҷола каҳ ё макка ёки беда поиш медиҳанд. албатта барои шумо ба кадом усул писанд бошад, ба ҳамон усул поидан гиред. тахминан дарони 2 моҳ барои як буқаи 5000 сомонаи шумо аз 1000 то 1500 сомон пул сарф мешавад дарони 2 моҳ. албатта бо усули тарозу, яъне норм. дараҷаи поиш аз 2 моҳ то 6 моҳ давом медиҳад. аз 6 моҳ усул ба фикри ман поидан инқадар маъно ёки фоида надорад. то 6 моҳ уро бояд тайёр кунед, фурӯшед. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад, дар ҳамин ҷо мо гуфтем ки ин бизнес асосан барои одамои деҳотӣ хело як бизнеси хуб аст. агар ки шумо дар деҳот бошед, албатта ба фикри ман имконияти заминдориам ба фикрам дар шумо мешавад. агар ки дар шумо замин бошад 1 гектор ё 2 гектор, шумо беда кориш диҳед ва 10 ё 15 ё 20 та гусолаҳои 3000 то 5000 сомона буқаву ғуноҷинҳоро харидорӣ кунед ва дарони 4 моҳ, 3 моҳ, 2 моҳ шумо поиш диҳед, фоидаи калон мебинед. агар ки шумо пул надошта бошед, шумо метавонед дар банк пул гиред. ин албатта фоида медиҳад. ин корро ҳатман, яъне шахсан худам карда дидагиам. як буқаи 5000 сомонаи шумо дарони 2 моҳ 1500 сомон боз ба ӯ сарф кардед. ӯ барои шумо 6500 сомон ғалт дид. қимати ӯ дар бозор аз 8000 сомон зиёдтар мехезад. фоидаи тоза дар ин ҷо барои шумо 1500 сомонро ташкил медиҳад. анакнун дӯстони азиз, 1500 сомонро шумо ба 10 зарб занед, 15000 сомон мешавад. аз 10 буқа шумо дарони 2 моҳ 15000 сомон фоида дида истодаед. агар ки шумо дарони 6 моҳ поиш диҳед, то 15000 сомон зиёдтар, то 20000 сомон қимат мегиранд. шумо дар ин ҷо дарони 6 моҳ 3,5-4,000 сомон сарф мекунед. буқаҳоятон барои шумо 9000 сомонӣ меғалтанд ва фоида дар ин ҷо, албатта шумо ки 15000 сомон фурӯшед, 6000 сомон фоидаи тоза меистад. қиматтар фурӯшед, албатта 7-8, ин албатта поиш дар дасти шумо аст. ва дӯстони азиз, агар 6000 сомонӣ дарони 6 моҳ 10 буқаро ҳисоб кунем,
60000 сомон мешавад. Дар он як сол 120000 сомон. ба мисол меорем, дар он як сол шумо метавонед аз 90000 сомон то 120000 сомон имконияти кор кардан доред. албатта дӯстони азиз, ба норасидаҳои видео аз шумо узр мехоҳем. видео ки барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро паш кунед. дар канали мо агар ки шумо мехмон бошед, подписатсия обунашавед, колокольчикро паш кунед ки видеои навбати мо албатта барои шумо якум ояд. дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед ва ба ёру дӯстони худ инро равона кунед ки то ки дигарорам аз ин видео баҳра бубаранд. дӯстони азиз, боқӣ монда аз паноҳи худо бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.